наход ки бойҳо инро ба одамон нақл накун, мегӯянд Роберт. Бале, он чиро ки медонӣ ба одамон нагӯй, онҳо дар ҳолати камбағалиашон мондан гиранд, мегӯянд. дар он лаҳзае ки ман ба шумо маош медиҳам, шумо чун коргар фикр мекунед. дар он лаҳзае ки маоши худро мегиред, майнаи шумо аз кор кардан боз мемонад. Ин фиреб аст. соҳибкорон бемузд кор мекунанд. дар он вақте ки шумо муваффақиятро мехоҳед, чӣ гуна ба он расиданро фикр мекунед? тарзи таълими мактаб чунон сохта шудааст ки шуморо ҳамчун коргар тарбият мекунад. духтур ё ки ҳуқуқшинос, мутахассиси соҳаи худ, аммо вай ҳеҷ гоҳ бо пул дуруст муомила карданро намеомӯзад. одамони камбағал ҳамеша дар байни мо ҳастанд. барои он кинана аз ин ҷо оғоз мешавад. камбағалӣ дар сухани онҳо аст ва ин ба ҳақиқат табдил меёбад. вақте ки онҳо мегӯянд ин барои ман нест, ман ин корро карда наметавонам, онҳо таслим мешаванд ва маҳсули суханҳои худ мегарданд. падари камбағали ман чунин мегуфт: ту маро кӣ фикр мекунӣ? магар ман заводи пул дорам? барои гирифтани ин қурби ман намерасад. падари бои ман инро шунида айнан барои ҳамин ӯ камбағал аст мегуфт. одамони камбағал мегӯянд: ин барои ман нест, ман инро карда наметавонам, ман барои ин вақт надорам. онҳо аз худашон мегурезанд. ин доираи сарбаста аст. хеле осон аст гуфтан ман инро карда наметавонам, ман хеле монда шудам, ё ки ман ба толори варзиш рафта наметавонам. гарчанде дар ҳамон лаҳза рафта метавонистед, аммо мегӯед: не, ман наметавонам. ҳақиқат дар ҳамин аст ки шумо танбалӣ мекунед. падари бои шумо ба ҷои ман инро карда наметавонем чӣ мегуфт? чӣ гуна ман инро карда метавонам? чӣ бояд кунам? савол ақли шуморо мекушояд. хулосаатон бошад, онро маҳкам мекунад. барои ҳамин вақте ки шумо ман инро карда наметавонам мегӯед, майнаи шумо хомӯш мешавад ва шумо ғуломи суханҳои худ мегардед. одамоне ки ҳоли ҳозир дар хонаанд ва аз вазъи иқтисодӣ азоб мекашанд, дар бораи пул бисёр фикр мекунанд ва боз аз дигар чизҳо норозиянд. шояд онҳо пули зиёд кор кунанд, аммо аз кори худ қаноатманд нестанд, зеро онҳоро чунин тарбия кардаанд. ба шумо мегӯянд: ту ҳеҷ гоҳ сарватманд намешавӣ, ё ин ки бойгарӣ ин бад аст. камбағалӣ гузаранда аст. инро ба шумо дар оилаатон меомӯзанд. ана ҳамин тавр оилаҳои миёнаҳол пайдо мешавад. то ки шумо тарзи фикррониятонро дигар намекунед, пул ба шумо ёрӣ расонда наметавонад. ва мо мебинем одамоне ки пули зиёд кор мекунанд, дар онҳо мисли пештара муаммоҳо зиёданд, зеро онҳо чун камбағалон фикр мекунанд. агар тарзи фикрронии ту чун камбағалон аст, ту ҳамеша дар дунёи моддӣ камбағал мемонӣ. пул хеле зуд тамом мешавад. масалан, варзишгарони касбиро гирем. онҳо миллионҳо доллар кор мекунанд. аз онҳо 65% дар давоми 5 сол банкрот мешаванд. сабабаш онҳо аз оилаи камбағал ҳастанд. афсус ки ба гуфтаи мистер Липтон, ин ба воситаи ген мегузарад. ин чизи хеле ҳафтнок аст. агар шумо инро омӯхта нахоҳед, ман ба шумо ёрӣ расонда наметавонам. ман низ дар ҳаёт муваффақ нашудаам. ман ба мушкилиҳои иқтисодӣ тоб овардам. чанд маротиба ҳамроҳонам хиёнат карданд, аммо дар охир ҳамааш хуб. ман ҳамаи инҳоро паси сар кардам. тарзи фикрронии ман дигар буд. одамоне ки аз хато кардан метарсанд, ҳеҷ гоҳ пеш намераванд. онҳо дунёро хато мефаҳманд. фаҳмидан ин хуб ва ҳам бад, ин қарори дуруст ва ҳам нодуруст, ҳам парвоз кардан ва ҳам афтидан. аксари одамон танҳо қарори дуруст қабул карданро мехоҳанд. онҳо хато карданро намехоҳанд, ҳамеша ба чизе бовар карданро мехоҳанд. ва сабабе ки одамони камбағал ҳамеша камбағал мемонанд, дар ҳамин аст ки онҳо ҳеҷ гоҳ хато намекунанд. онҳо хеле эҳтиёткорона зиндагӣ мекунанд. онҳо барои хато накардан кӯшиш мекунанд. сабабаш онҳоро дар мактаб чунин омӯхтаанд. ин далолати он аст ки дар мактаб ҳеҷ чизро намеомӯзанд. тарзи таълими мактаби мо кор намекунад. ҷавони оддӣ чунин фикр мекунад: о, ман аълохонам, ман аз уҳдаи ин ба осонӣ мебароям. аммо вақте ки ӯ ба ҳаёти мустақилона қадам мегузорад, зиндагӣ пешбояш медиҳад ва ӯ мегӯяд: аз адолат нест. аммо медонед, ӯ барои ин тайёр набуд, ба ӯ хато ёд додаанд. бисёриҳо пул барои ман муҳим нест мегӯянд. агар пул барои шумо муҳим набошад, шумо ҳам барои пул муҳим нестед. гуфтаниам ки агар шумо ба пул кордор нестед, пул низ ба шумо кордор нест. вақте ки одамон мегӯянд: ман ҳеҷ гоҳ сарватманд намешавам, ҳамин тавр мешавад. суханашон ба ҳақиқат табдил меёбад, ё ки ибораи дӯстдоштаи ман: ҳамаи одамони бой
хасисанд. Инро фақат камбағалон мегӯянд, сабабаш худашон хасисанд. Аммо фикр кунем, барои сарватманд шудан лозим аст чизе созем ва чизе ба одамон диҳем. Ман маҳсулоти худро сохтам, мул харидам, ба одамон ҷои зист додам, ба ҷои кор тамин кардам. Барои ҳамин ман сарватманд ҳастам. Одамони хасис ҳеҷ чиз намесозанд ва ҳеҷ чиз намедиҳанд. Эйнштейн гуфтааст, тасаввур аз дониш пурқудраттар. Дар дониш сарҳад вуҷуд дорад, дар тасаввур не. Аммо дониш тасаввурро бой мекунад. ба одамон бисёртар чӣ намерасад медонед? Ин дониши иқтисодӣ ба ҳисобгирии даромаду харҷ, кредитҳо, сармоягузорӣ, пасандоз ва ҳамин гуна фаҳмишҳоро бояд донанд. Афсус ки инро дар мактаб намеомӯзанд. устодони зиёде дар мактаб мутахассиси соҳаи худ нестанд. Онҳо чизҳоеро меомӯзонанд ки худашон дар амал татбиқ накардаанд. ман ин гуна устодонро устодони сохта меномам. устодони сохта ин нафароне ҳастанд ки танҳо барои эҳтиёҷоташон кор мекунанд. Чизе ростояд ҳамонро меомӯзанд. ҳатто онҳо чӣ гуна пойафзол тоза карданро омӯхтанашон ҳам мумкин аст. ба ин музд гиранд бас. онҳо худашон намедонанд чиро омӯзонда истодаанд. яке аз чизҳое ки ман ба одамон маслиҳат медиҳам, шумо бояд ба ҷои устоди сохта ҳақиқиашро ёбед. устоди сохта ба чиз ёд додааш худаш амал намекунад. ҳақиқиаш бошад, инро ҳар рӯз мекунад. тарзи таълими моро суст мекунад. устодон бошад, фикрҳои ба принсипи худашон зидро муҳокима кардан намехоҳанд ва барои нигоҳ доштани нуқтаи назари мактаб ҳама коре аз дасташон омадаро мекунанд. вақте ки одамон ба ман мегӯянд, барои чӣ ту ба камбағалон пул намедиҳӣ? Онҳо намедонанд, ки ин одамонро боз ҳам камбағалтар мекунад. ба одамон моҳӣ диҳед, баъд аз 1 соат боз гӯш намешавад. ҳамааш дуруст. ба одамон моҳӣ диҳед, бадтар онҳо боз зиёдтар моҳӣ мехоҳанд. беҳтараш ба онҳо моҳидориро омӯхтан лозим аст. мо ғуломи одатҳои худ гаштаем ва то он вақте ки мо аз ин одатҳо халос намешавем, мо дигаргун шуда наметавонем. дар мактаби мо инро намеомӯзанд. мактаб тамоман муқобили инро меомӯзад. ман ҳамеша ба ҷавонон мегӯям, кори дӯстдоштаи худро ёбед, бозии худро бозӣ кунед. кори аввалин дараҷаи ман ин дониши иқтисодӣ, дуюмаш амволи ғайриманқул ва ин бозии ман аст. аксари одамон ба ҷои бозингар шудан тамошобин шуданро афзал медонанд. яке аз роҳҳои асосии сарватманд шудан ин бозии монополия дар ҳаёти воқеӣ аст. дар бозиҳои компютери беҳтарин шуданро баз кунед. дар ҳаёт одами беҳтарин гардед. дар бозии ҳаёт хуб бозӣ кунед. роберт, агар ман ба шумо телефони сеҳрнок дода метавонистаму имкони занг задан ба Роберти 20 сола пайдо мешуд, ба ӯ чӣ гуна маслиҳат медодед? ман ба ӯ давом деҳ мегуфтам, аз ҳаёт завқ гирифта зиндагӣ кун. ман чунин карда будам. бисёр аз корҳое ки ман кардам маъно надошт. магар тасаввур карда метавонистам, ки ман кори музди солонааш $120,000-ро партофта рафтанам, ё ин ки барои $200 моҳона дар Ветнам ҷанг карда қариб мурда рафтанам, ба кадом мантиқ рост меояд? ин корҳои бемаънӣ буд, аммо ин қарори дурусттарине буд, ки ман дар ҳамон вақтҳо қабул кардам. одамон барои қабул кардани қарорҳои ҳаётиашон ба фикрҳои волидонашон, дӯстонашон такя мекунанд. онҳо ҳамеша аз нобарорӣ метарсанд, аммо баъди ҳамин гуна нобарориҳо мо муваффақ шуда метавонем. масалан, шумо ба Томас Эдисон нигоҳ кунед. ӯ баъд аз ҳазорҳо нобарорӣ баъдан лампочкаро ихтироъ кард. аммо дар мактабҳои мо барои хато ҷанг мекунанд. айнан барои ҳамин дар мо камбағалон зиёданд. онҳо аз хато кардан ва аз нобарорӣ метарсанд.